салом алейкум бародаро. Иҷа дамо пешанами модар ҳамун рӯзе ки мо заминковӣ омада будем якум рӯз ба ӯ холаи дар вагон будагӣ анами хола дар раҳ вохӯрдем. Салом алейкум бародаро. Мо ба ӯ холашкара заминбинӣ омада иста будем дар раҳ анами модара вохӯрдем ва аз шароитое ки дар анамиҷа ҳастем мехостем бифаҳмем ки хола дар амиҷа чӣ хел зиндагӣ мекунад. Мисол мешавад зиндагӣ кардан ё не. Хола нами чанд сол шуда ҳамин территория зиндагӣ доред? 7 сол. 7 сол. Мешавад зиндагӣ кардан амиҷада? Албатта мешавад. Шумо зиндагӣ кардистед, рафта омадистед? Мерем, мебием, худо ба шукр. Гоҳ мошин мебием, гоҳ нам. Мақсад мегам мешавад зиндагӣ кардистем, рафта омадистем, мошини папучи мешинем мерем. ҳамин хел чақчақ кардаиста будем ки ба ман гуфтум ки ами мо мехоҳем ки амиҷа як камбағалда хона соз кунем. Ки хола гуфт ки ҳай шумо агар ягон фон дошта бошед, ягон чиз дошта бошед, манам ёрдам кунем. Гуфтум шуморо чӣ ёрдам кунем? Омад хонаша ишон дод. Дар анами аҳволи хонаш борон хона мечака. Ман намедонам чӣ хел шуморо бифаҳмонам. Хулас ҳамин худтон дидестем ва фикр шароитои хона чӣ хеле. Анами моданда кӯмаки мо шумо дар кор будаед. Яъне мо бояд ҳозир срочна хонаи анами холара чӣ бардорем нитари бо кришаша маҳкам кунем. Анамиҷа мо як се каса пурсида будем, гуфтанд ки масъалаи об проблемае. Мо ҳозир дидем ки камазои об мегардан. Мошини об мегардану ки ҳар рӯз пулкати мехарӣ. Мақсад ама одаме ки зиндагӣ кардаиста чӣ хеле ки зиндагӣ кардаиста мақсад. Ҳар кас чӣ хеле ки тона аробаша каша. Фаҳмо холаҷон. Дар масъалаи шуморо кӯмак кардан рости гап мо пеш видео карда будем. Мо ҳамонро намондем дар интернет ба хотири чӣ? Ба хотире ки мо дар инҷа дар раҳ рафта иста будем. Як бародар гуфт ки мо шуморо дар интернет дидагием. Мо гуфтем хай хеле хулоси гап шуморо нақл кардем ки хеле ҳодиса хеле проблемо ҳастем. Чӣ хеле кунем ёрдам кунем? Гуфт чанд сум расход мешавад? Мо гуфтем приблизительно ягон 5000 мешидаг исохи. Ва хай ноз омадем дар пеш худон ҳисоб кардем ки 15000 сомон мешавад. Ба хотири ҳамин анака мо ҳамун видеои шумо дар YouTube монданӣ набудем. Анака бо маҷбур шудем ки бимонем. Ба хотири кадоме мехоҳад ёрдам кардан мо дар 10000 сомон ё 8000 сомон я дар кора ки мо ҳамин хонаро соз кунем холаҷон. Мақсад шумо худтон чӣ кор мекунед умуман дар ҳамин зиндагӣ? Мисол агар намоед шумо хонаи шуморо соз кунед зиндагитон чӣ хел пеш мебаред? Хай мешавад шукр. Ман худам мамодояем кам месису меҷум меомам я ризқи рӯзи ма худо ба шукр ҳамештаям. Шумо гуфтед куҷои бозорда муроҷиат кардем? Ман документома гирифтам бозори Ҳисор ки ҳамин хел бозори Калона номия. Ман рафтум гаштум. Ягон одаме нагуфт ки биё ман да ту қарз метиҳам. Хай ман садақа пурсӣ нарафта будам. Ман гуфтам ман аз шумо қарз битиҳам, ман пули шуморо камам ки боша бармегардонам. Гуфтан ранги ту бори бисёра. Рав куҷое мери рав. Дар ба дар гаштум ҳамун бозорда ку як кас ёрдамам накард. Ин ҳамин аҳвол да 2 моҳум ягон ғариб намегӯяд ки ту чӣ ҳол дорӣ ки ман 3 кӯдаки майда дорам. Намепурсанд ягон бор. Худо баъд наин бародарои мо ки қатъи мо ҳастанд ҳозир ман пул надорам ку ягон кас намегӯяд ки биё ман туро як корта кунам ҳаминҷода. Пул дошта бошӣ миён корта мекунам ё як чӣ мекунам. Худо ба шукр ҳамештаям, ба додагӣ шукр. Ман да ҳичи не, ман да хайрия ягон кас дар кор набуд. Некум як бор мепурсиданд ки ту чӣ ҳол дорӣ? Фаҳмо холаҷон. Ӯ комнатае ки треза дора буҷа ҷои зистона? Печка дора буҷа? Не. Охи шиёма мечака андова када ина он бача ҷои печка дора? Хеле ҷои печка тури кадаги аста? Не, ҳичи када андовашуно хушрӯ кадаги нестан. Уна ба номаш андова кадиян эмон дорем, ба эмон мекунем. Кани андоваи мана рав биё накадия. Бачаҳое ки даргири дар атрофтон сохтмон мекарданд чӣ ёрдам накарданд? Не охи нама ки ҳама сохтмончия ки ёрдам мекунад ҳамин вақта. Пул дошта боши ҳама меби ассалому алейкум. Пул ки надошта боша мегзаранд мераванд. Мо мусулмонем ку. Бале. Мо мусулмонем, мо пул дошта бошем мебиёем ёрдам мекунем. Пул надошта бошем сармона хам мекунем мегзарем мерем. Ин дунёи мусулмоние. Аввал худо баъд намин бародаро қатӣ дар ҳаққи муҳоҷиро дар ҳаққи ҳамон бародарое ки дураи ватан дар ҳаққи ман дуо накардем, дар ҳаққи анам мо дуо кунем ки не ки иншоалло холаҷон ман сухан кардам, иншаалло дар гапо местам миём ёрдамтон мекунам. Тамом зиқ нашавем умуман. Ва гирья ҳам накунем холаҷон, иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Уқа проблемаи калон набуда ҳамун хуб бишавад 3000 сом. 2 моҳ шуда ҳаминҷа минам бачаҳо ҳаминҷа худшонда свет гузаронда. Як кас напурсид ки ту свет надорӣ, апа биё мо ёрдам кунем. Акалан ту 2 столба чӣ буд ки ягон касе ҳамин накард. Холаҷон зиқ нашавед. О пагамаша ҷамъ мекунем миён сиёсатшон мекунем. Ягон ташвиш мешавад иншоалло зиқ нашавед. Ҳамаш хуб мешавад. Фақат сабр бошед иншоалло як 2 рӯз пас худо хоҳад ҳалш мекунем иншоалло. Аввал худо
من خدا جان میریم استاد برادرو یا بار دیگه سلام علیکم. ما روز دیگه ویدیو انمی مادر موندنی نبودیم به خاطر چی؟ به خاطر که ما از فهموندم یک کس میخواست که پولی ساختمانی را به کلا بگیره. ما گفتیم که پریبلیزیتی را 5000 سومون میشوه و ما حساب کتاب کردیم که 5000 سومون زیاد میشه و اون برادر ما را 5000 سومون داد. ما در یکم 10000 یا 8000 سومون یا در کاری که ما کریش انمی مادر پولنی ساختمانش تمام کنیم. کدامی که میخواه انمی مادر در خیر کنه پایان انمی ویدیو در کامنتاری همی دروین میبینیم و نمره کلتر هم مینویسیم. مثلا امی مادر پریبلیزیتیلنا 60 یا 70000 50000 روبل یا 60000 روبل در کاری که ایشال ما انمی مادر را کمک کنیم. کدامی میتونم مرحمت برادرو باقی در همون نگاه خدا نگهبان تو باشه. یگام چی گفتنی باشین خدا جان مرحمت گفتنی باشین. هیچ نمیگم. کدامی که خیریت میکنه برای من نمیکنه، برای جون خودش میکنه، برای آخرتش میکنه، برای سویابون خودش میکنه که در اون دنیا دستگیرشون شوه. همین قایقی طوری سری ما نمیچکه. پروردگار همین کسی را که کدام بنده که ما در خیر میکنه خدا خیرش قبول کرده. یا فرزنده خودتون هست؟ 3 تا فرزند میده خدا. ماشاءالله. های دوگو باشین در حق ماجرا ان شاء الله در روزهای نزدیک. خدا دعا شما چه شما با کلان ترک نه پروردگار از برون خیلی میکنه. درستش قبول کرده کسی کمک میکنه. خدا فرش برکت این دنیا و دنیا ساخت آباد میکنه. کسی که خیر میکنه پروردگار. ان شاء الله خدا جان ذکر نشوه. خدا خواهد ممکن یک 3 روز بکشه ان شاء الله 3 روزه خدا خواهد ما میه پول محصولات را میپرتیم اینجا استاد را میاریم کار سر میکنه. دیوارش هم ان شاء الله برادرها هستن دیوارش هم طوری میکنیم ان شاء الله تمام میکنیم. من خدا جان پناه خدا من